Ассалому алайкум, духтарако, ҳама каса созен, хубен, духтаро? Ина материалҳои арабский тамом шуда буд, аллакай боз омад. Айни ҳол дорем, духтарако, 3 метраш 250 сомонӣ нархи донашай. Касе оптовый мехара, бояд чи арзон мекунем. Ба бисёритон, духтаро, 2 метр мепурсидем, 2 метрам ҳаст, духтарако, 2 метрам мақсад гирифта дода метонем, духтаро. Ай 250 сомон 1 метрша кам мекунем, духтаро, ҳисоб карда мегӯем, духтарако. Дидем, фасони арабский материалҳоя, инора абая духта мешавад, духтарако, куртаи вай духта мешавад, чӣ меган, короче, вечерний платье, абая, юбка, хулоса, кофта, любой чи ба желание хитон медузен, духтаро. Дидем, фасоншо ялақ ялақ мекунанд, духтарако. Чуноне гуфтам, 3 метраш 250 сомон, духтарако. Касе доставка мехоҳам, метавонед нависен, духтарако. Ай, духтаро, и фасонира бинед, чӣ хел тигрои хушрӯи необычный, дута расцветка омада. Зарҷон, нишонде. Диден, духтарако, материалакои нест дар ҷаҳон ном дорай, духтарако. Иёра платья медузани, намегӯй, ки хеле просто королевский резинкай, духтарако, королевский бамбукои резинкай, духтарако. Вақте ира платья медузӣ, мегӯй, ягон куртаи ҳазорсумаи дубайский бошад, духтаро. Нархаш 270 сомон нархи донаи. Касе оптовый мехара, бояд чи арзон мекунем. Дута расцветка дорад, духтарако, диден, аҷоибот, хушрӯ. Касе доставка мехоҳад, метавонед дар ватсапи рӯи экран буда нависен. Доставка ҳам ба шаҳрҳои Россия, ҳам дохили Тоҷикистон дорем, духтарако. Диден, чӣ хел хушрӯай? Ё ну ламиражҳои простоя, ки пастсифат нест, духтарако. Расчёт бигирем, ки материалҳои қиматии боӣ гирифтаистем.